мавзӯи дигар, баъди ба қайд гирифтани пахши пиёдагард, милитсия шаҳри Истаравшан шахсияти ронандаи фирориро муайян кард, ки ҷои ҳодисаро тарк намуда мехост аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод монад. Дар ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ навраси 16-сола гумонбар аст, ки дар нуқтаи шустушӯи нақлиёт кор карда истода, сабукрави мизоҷро идора ва ба садама дучор шудааст. Ба ҳамин монанд ноболиғи 13-сола сокини ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфара бо ҳавову ҳаваси ронандагӣ воситаи нақлиёти бобояшро идора намуда, аз сабаби надоштани малакаи ронандагӣ ноболиғи 8-соларо пахш намуд. ронандаи автомашинаи тамғаи номаълум санаи 21 июл тахминан соатҳои 22-25 дақиқа ҳангоми ҳаракат дар хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Истаравшан бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард Хуршед Муминҷонови 34-сола истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшанро пахш намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. ду қадам мондам, ки аз ман тарафи чап удар шуд. من دیدم که چه خیلی مشکلی یک بار داج رفیقایی که همراهی من بودن داج ندیدم. ин дар ҳолест ки тибқи талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ ронанда уҳдадор аст дар ҳама гуна вазъият барои таъмини бехатарии ҳаракат чора андешад ва ҳангоми дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ пеш аз ҳама аз рӯи хислати инсондӯстӣ рафтор намуда ба ҷабрдидаи ҳодиса кӯмак расонад. Пинҳон шудани ронанда дер давом накард. Дар ҳодисаи роҳу нақлиётӣ навраси 16-сола Диловар Турсунов сокини маҳаллӣ гумонбар аст, ки дар нуқтаи шустушӯи нақлиёти авиз воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Истаравшан кор карда истода сабукрави мизоҷро идора ва ба садама дучор шудааст. Апеши гулдаста атрафи ин раҳаш одам ромад, одама зада савз сус шудим. барои чӣ мошина ҳай кардед шумо? Шуморо ягон маҷбур кардем мошина ҳай кунед ё худтон барои ҳавас ҳай кардед? Худам ҳавас карда ҳай кардед? аз ин пештар нақлиёт идора мекардед шумо? Амака ҳай мекардам, трасаба не. воситаи нақлиёти дучори садама гардида сабукрави тамғаи Opel Vectra буда ба шаҳрванд Абдураҳмонов Диловар Баҳромович тааллуқ дорад, ки барои шустушӯ дар ихтиёри кормандони нуқтаи шустушӯӣ, ки он ҷо бародараш низ кор мекунад, гузошта буд. 4 корманди нуқтаи шустушӯии автомашинаҳои авиз, аз ҷумла бародари соҳиби нақлиёт бо маслиҳати пешакӣ сабукравро ба кӯча бароварда, таассуроти хурсандибахши онҳо ба ҳодисаи роҳу нақлиётӣ анҷомида боиси ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштани пиёдагард мешавад. Аёрам коргаро ям нуқтаи шустушӯи нақлиёт буд? Ҳамга броада ҳай кардам, ки мошина кушто калита гирифт табеш. Ман ҳай мега гуфта. Хоб. Баъда сони хай мана зори ва ман мошин фромадам. Онда шитан. вақте ки шумо ба садама дучор шудед, дар пушти чамбараки нақлиёт кӣ менишаст? Мана Диловар. дар натиҷаи корбарии милитсия баъди 2 рӯзи ҳодиса, вақте ки аҳли оилаи Турсуновҳо аз ҳодисаи рухдода огаҳӣ меёбанд, ҳозиршавии ронанда навраси фирориро ба мақомоти милитсия таъмин менамоянд. санҷиши ҳолатҳои ба садама мусоидаткунанда маълум кардааст, ки аксари кормандони нуқтаи шустушӯи воситаҳои нақлиёти авиз ноболиғони то 17 сола мебошанд, ки бе шартномаи меҳнатӣ ба кор ҷалб гардиданд. боз ҳамин гуна як ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо иштироки ноболиғи ҳаваси ронандагӣ дошта санаи 30 июл дар ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфара рух дод. Сиротилло Қаландарови 13-сола дар ҳудуди ҷамоати сурхи шаҳри Исфара воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106 ба бобояш тааллуқ доштаро худсарона идора намуда, ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи ҳофизи Шерозӣ рӯ ба рӯи хонаи истиқоматии рақами 9 аз сабаби надоштани малакаи ронандагӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ноболиғ Амриддин Валиеви 8-соларо, ки дар канори рости роҳ меистод, пахш намудааст. оқибати ин каҷрафторӣ ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан ва ба беморхона бистарӣ шудани пиёдагард мебошад.